марди худо бачадор шидааст. Акы маҳфили ҳақиқаша бояд баргузор кунад дар Миср будааст. назди ҳамун раиси маҳаллаашо мерава, раиси маҳалларам як одами корбудкун, одами багайрат будааст. мега ки надорум, ӯ деҳқоно бечоро надоштан ҳақиқатан. ҳамин махсусан вақте ки зироат ҳамаи коридан то ҳамун ҳосила гирифтана ҳечи дига надоштан. аксараш бечоро ҳамун тухмира қарз мекарданд. ҳечи надоштааст. меоям назди раис ки ягон ҷо ягон динор биёбутем ҳамин маҳфили ҳақиқаи бачама баргузор кунем санати пайғамбара. онам дустша мегираву киҷое я бою бачаву тоҷир будааст мегардонаш. хона ба хона. дукон ба дукон то намози асра мегарданд. ҳамин камбағал мардум бечора пулёвишқӣ наёхӣ. ҳеҷ ка довериятшам намекунаву баъзе мардум ҳамтари андак поздни зажиганиянд. агар неохи хонаобод ина боваршам накардӣ ото закот метику ҳамун як динора закот бугу бите бинависи як ҷоакда вақти мавсими пардохти закото чит ҳисобу китоб мекунӣ о як динор мо пешакӣ додагием ҳамун ҳисоб да мераваку наметанаш қиса кута намози асра да як масҷид мехонанд аки баргаштам омадаистиам дар раҳ ай пеши қабристон мегузаштиям чашми ҳамин саркор дар қабри як ҷувонмард мерасад. бо фалони мега худо раҳмату мағфиратат куна ин марди ин диёр ту будай. ин бача ҳар касе корш меғалтид мегирифтум пеши ту меовардум корша буд мекардӣ мо хиёле мекардим ки ин мардум ҳама хеле ҷувонмарданд. инами то асра гаштем як динор як бародари мусулмон шуда қарз надоданд. худо туро раҳмату мағфират кунад. дар ҳаққиш дуои хайр мекунанд меоянд ба хонада як динор ба ҷои доштасти мардаки хуба мегира ай байн мешканашо мега иш барои хидма ба як рӯзи сиёҳа ба як рӯзи мабодораву икакша биги мақсад хароҷот ку вақте ки ҳосилта гирифтӣ баъд пули қарзи мара бармегардонӣ. тило ба шикастан қадраш кам намешавад. тило ҳамун тило аст. санги бадгавҳар агар косаи заррин шиканад қимати санг наявзояду зар кам нашавад. ҳамин косаи тилоира санг бишканарам санг ягон гар қиматаш зиёд намешавад ӯ тило қиматаш кам намешавад. шав баъди хифтан меоя ҳамин марди саркор дроз мекаша ҳамин фикр андешада мерава ки ин бача ин мардум қарза дига дар бародари мусулмоншо наметан дар сурате ки қарз аз садақа дида савоби зиёдтар дора. агар садақа 10 савоб дошта боша қарз 18 савоб дора. ин оқибати кори мусулмонҳо чӣ мешида бошад. ба ҳамин фикр андеша хобуш мебара. ҳамин қарибои субҳ дар хобуш ҳамун мардака мебина ҳамун мардаки мурдагиера ки дар ҳаққиш дуо карда буданд. мега ту мара бисёр мустариб кардӣ. нахоҳ як ҷувонмард набоша ки бародарша як динор қарз ната. саҳар баъди бомдод хонаи мо бира мега фарзандома бугӯ танура биканам дар зери танурам 1 метри дига чиқир биканам дар як афтоваи миси 500 тангаи тило ба ҷо кардардум ба як рӯзи сиёра ана ҳамонро бигирам битанам бечорада. ин ай хоб мехеза ҳамин хоб дар сараш нақш бастааст. и худо и бирам бугӯ қабул накунанд ғайри хоби пайғамбар хоби касе ҳуҷҷат намешавад. имкон дора хоб рост боша имкон дора дурӯғ боша. руъёи солиҳа фақат хоби пайғамбаро мешавад ки ҳаққай тамом дига ҷои гап надора. ин ҳамин бомдода мехонаву ғизғизаш мекунад хайби ами карначи як пуфрин бигемуш мехезанд меоянд назди фарзандош мега бачаҳо ҳамин дина дар ҳаққи падарту дуо кардем ҳамин шаб падартона дар хоб дидем ин ҳами хеле пайғом кард хай шумо ихтиёр доред мо ягон авлиёрам нестему мақсад даъворам намекунем ки хоби бо хоби дурустак ин танурту наволи коршоямай мекам тари хоб дидам хай гуфтан я бисанҷем танура кандан ҳақиқатан 1 метр мекананд ҳамун афтоваи миси мебирояд маҳкамаш кардааст печон дасташ ҳамун дар дуруш 500 сикаи тило. ба ин марди саркор гуфт ки ҳамун бечораи дарвеш ӯ фақир ҳамин 1 динор қарз талаб дора ягон чи тамаъ надора. ӯ фарзандои ҳамун ҷувонмарда ай шербача мешава гуфтам падари моро савзаи хокаш як ваҷаб шидааст иққа мардӣ дора марги мо зиндаҳо ки ғайрати як мурдара надошта бошед поку пухил бахшидемш ҳамин табар бите як тинша намегирем меросиам ёй ку мераби
کار همین برادر میخوای بچه‌ها بچه مرد شوند خودت مردک شو ای شیر بچه میشوه ای مور بچه تاریخ یاد نداره که بزی موده شیر زایده باشه یا ای تکه شیر شده باشه انم شیر مرده و شیر زنا شیر بچه را به دنیا میاره ایرا میگیره دلوکیش میپیچونه میاره نزدش همین اویه را زمزمه میکنه و من یتق الله یجعل له مخرجا هر کسی از خدا میترسه هر کسی کاری را به خاطر خدا میخواه انجام بده البته خدای تعالی براش نمیکنه درآمد پیدا میکنه رزق روزیش ای جای میرسونه که در یگان حساب و کتاب نیست این قپولا میبینه بیچاره در عمری سرش ندیده بود که 500 دینار پولی کلان میشود 20 دینارش به سوم امروزه $10,000 با همین یه مشت میکنه و در پیش همین سرکار میریزه بگی میگه ای شیری مادرت حلال ای شیطان میگه اگر در خواب میگفت که یگان تشبگی میگرفتم نگفت گفت هم تبربطه همون نیم دینار خودم کجا داری همون قرض خدمت بیاد این تری مردک بودن که اسلام امروز در تمام دنیا هست در اندونزیا و مالزیا رفت در ژاپن هم از چیتای اسلامی هست الله اکبر این تری مردک ها بودن اسلام ضرب شمشیر آتش نبود تاجرای به غیرت به ناموس دست به خیر مسلمان اسلام آوردن به همون کشور بنابراین آدم باید به غیرت باشه مرد خدا بچه دار شده است اگر محفل حقیقتش